дубора ба бинандаи азизи радиои озодӣ ва бори дигар ҳамаи шуморо бо иди саиди фитр табрик мекунам ва чун пештарам ваъда додам, дар ҳамин соату ҳамин лаҳзаҳо омода ҳастам ки барои шумо сархати муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯзи ҷумъаро бирасонам. Ва чун пештарам гуфтам, масъуби содиқ мусулмонони тоҷикистон ба таҷлили иди саиди фитр шурӯъ карданд чун кишварҳои дигар. Албатта мисли ҳар сол ид бо намозгузорӣ дар масоҷид оғоз шуд. ҳамкорони мо ки намозгузориро назора карданд мегӯянд ба фарқ аз солҳои пеш имсол мардум камтар будааст ва суханронии Сайд Мукаррам Абдулқодирзода муфтии Тоҷикистон низ чандон дароз набудааст. Имсол муфтӣ ба мавзӯи садақа таваҷҷӯҳи хос кард. Гуфт шахсан онҳо аз ҳисоби пулҳои ҷамъшуда ба 48 оилаи камбизоат ёрӣ карданд. Манзури ӯ аз садақаи фитр аст ки онҳо ҷамъоварӣ карданд ва зимнан тавре шумо ба ёд доред, дар остонаи иди фитр барои додани садақаи ид нисбати шаҳрвандон талаботи нав шуда буд аз сӯи мақомот. хуб тафсилоти ин талабот ва вокуниши мардум ба онро дар барномаи имрӯза баъд аз камтар аз 3 соат дигар бо шумо матраҳ мекунем. истисмор буд ё набуд? Як ҷавони ӯзбекистонӣ даъво дорад ки тӯли 8 моҳ дар ҳудуди Тоҷикистон истисмор шудааст. Аммо фарди муттаҳам ба ин амал ки шаҳрванди Тоҷикистон аст, ба ин иттиҳом чӣ мегӯяд? Дар ин бора мо гузоришо дорем ки пешниҳоди шумо хоҳем кард дар барномаи хабарӣ. мақомоти амрико тасдиқ кардааст ки дирӯз раҳбари толибони покистон мавриди ҳамлаи ҳавопаймои бесарнишин қарор гирифт. ин ҳамла дар қаламрави кадом кишвар анҷом шуд ва чӣ натиҷа додааст? Каме дертар барои шумо бинандаи азиз маълумот медиҳем. дар вилояти Суғд сел ба як қисми низомии вазорати мудофиа осеб расондааст. ба гуфтаи шоҳидон сатҳи об то ҳадде баланд будааст ки ба дохили қисми ҳарбӣ даромадааст. мо ин хабарро пайгирӣ дорем ва ҷузъиёти онро ба шумо каме дертар дар миён мегузорем. ва як хабари дигар ҳам ҳаст аз Суғд ва ба ин суол посух меҷӯем ки чаро пинҳона? модари хушбахти фарзандони чоргоник дар шаҳри Хуҷанд ки чанд рӯзи пеш ин чоргоникро ба дунё овард қисса мекунад то лаҳзаҳои охир ташхиси ултрасадоӣ дар бадни ӯ сегоникро нишон додааст. аммо баъдан вақти таваллуд маълум шудааст ки дар байни онҳо як духтар низ будааст. қиссаҳои ҷолибро аз забони худи ин модари хушбахт ки дар як он воҳид шумораи фарзандонашро ба 8 нафар расондааст, дар барномаи хабарӣ дар баробари дигар хабару гузоришҳои муҳим барои шумо пешниҳод мекунам ки ин гузоришро низ тамошо кунед, чун аз нигоҳи мо хеле ҷолиб аст. ва чун то шурӯи барномаи хабарӣ мо ҳанӯз 3 соати дигар дорем, ҳамкорони мо дар ҷустуҷӯи хабару гузоришҳои бештар аз ин ҳастанд ва то он лаҳза ҳар хабари муҳиме ҳам ки ба дасти мо расид, мо кӯшиш мекунем ки онро дар барномаи хабарӣ ба саҳми шумо бирасонем. ва ёдовар мешавем ки имрӯз мусулмонони Тоҷикистон иди саиди фитрро ба ҳамдигар табрик мегӯянд, таҷлил мекунанд, ба хонаи ҳамдигар меҳмон мешаванд ва тавре ҳам ҳамкорони мо мушоҳида карданд имсол ҳам идгардаки кӯдакон будааст аз субҳи содиқ. ва дар ин бора мо як навори видеоӣ ҳам дорем ки худи шумо дар ҳар куҷои дунё ки ҳастед метавонед тариқи озоди видео YouTube, канали махсуси мо дар YouTube ин гузоришро тамошо кунед ки ҳамзамон ин гузориш дар барномаи хабарии мо ҳам ҷой дода шудааст. хулоса ман Шаълои Гулхоҷа шуморо баъд аз камтари 3 соати дигар дар пахши мустақим мунтазир ҳастам ва хабар гузоришҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ки мо онҷо ҳар лаҳза хабарҳоро нав мекунем.